دشمنای اشدی پیدا میکنه. نمیخوام رنگی میرزا نامش علی جانای میرزاش نگه просто да репортал звер бнайсен қати нави ки миси батл каге ҷурай диёр ки хайқа спонсориш мекуна. салом алейкум тамошобинони гиромӣ чӣ хеле ки айноми барнома маълумай мо кино съёмка кардем репер ва ира мо қариби аз 3 моҳ пеш гуфта будем ва имрӯз мо аниқ кардем ки главни героимон кӣ мешава. мо камтар дар бораи ҳамон гап мезанем ва бо чӣ эълон мекунем кастинг кадоме ки мехоҳад ҳами кино иштирок кунад марҳамат кунед. кинои мо номаш реперай ва главни героимон аввал репер нест лек мухлиси репай ва чӣ хеле ки моро маъруф рекомендоват кард ва ҳамаи мо рекомендатсияоша ба назар гирифтему звера гирифтем даъват кардем. звер кияй қати нави ки миси батл карге бухед ки батл карги техникаш бениҳоят зурай в общем агар кадом да интересне просто да репортал звер бинависен баъд бифаҳмем ки кияй звер ма техникаш да гап надорам ва бо чӣ хеле ки информатсия ки марио мора дод и бениҳоят бо талантҳои бисёр дора ва чӣ хеле хачи суҳбат кардем сценарияро пешкаш кардем ва розӣ шид ки ҳамин кора ба ӯҳдаи худаш бигира ва имрӯз мо камтарак хатиш суҳбат мекунему кастинга эълон мекунем. Камтар дар бораи худият маълумот раб. Салому алейкум ба кулли подписчикони RAP.TJ яъне RAP.TJ хай чӣ хеле ки акай доди худо гуфт мисол мо дами сценарияи киноро пешниҳод кард мо хондемш хай сценария маъқул шид гуфт ки бо ба таби дили худам бидай хай мисол коре ки ай даста меояд ҳамн кора ҳаст адам сценария мисол ягон ҷои қини чамуқан бигем надора хай бо мисол мебинем даст съёмка чӣ гап мешавад бо тамошо мекунед киноро бо худтон мисол хулосатон дар чӣ комментария менависед баъд бигем дар бораи худам боша агар худам мисол ай ваҳдатам зодаи ваҳдатам номи асосин диёрай никм звер мисол ҳами репер оз бо камкам блогерам сар кардагем баъд мисол мо хумон собствен студияам дорем мисол монтаж ҳама кора ҳастем бо хай чӣ гӯем гап ҳамин киноро ту дар борааш чӣ гуфтанӣ? Киноро дар борааш яъне ҳамн героиро ки ту бозӣ мекунӣ номаша чӣ мемонӣ ҳақ дорӣ ки номаша чӣ земонӣ монӣ хай номаша мисол номи худам мемонам чтобы ям хеле хайрат кунад номи худам ранги мирзо номаш али ҷонай мирзош нага унам ман нафаҳмидам номаш алиҷонай тоза макон мирзои ва хеле безе ва баъд ягон руда мисол дав сценарияса ки мисол фаридуна ҷада баъд ягон мисол чӣ хеле хай мебинӣ ки мисол кино зад 1 миллион просмотр гирифт мисол мара шинохта 1 миллион одам ба ҳама мара фариду мегӯяд то ма ҳар то одам мефаҳмад ки ман не фариду нестам ман фариду нестам хеле бад чия барам номи худам мемонам тамом сада ва бародарои гиромӣ барои мо киё дар коран ҷурай диёр ки хайқа спонсориш мекуна дар кино мо кино дафтесе дар кино спонсориш мекуна яъне студияш мебара клипш мекуна ва бо душманои яъне фристайлерое ки уже як кас фристайлер противникта ёфтагиам ки против фристайл мезана ку баъд бо уже ҳафтум ҳаштум серияда душманои ашадӣ пайдо мекуна ки конкретни ҳолатҳои ногувор намемонанш ва унам бо амода дар корай хиёл мекунам бояд интересни шавад ва аз ҳаматон хоҳиш мекунем ки агар таланти актёрӣ дошта бошед ва реп дар разбиратсия кунед марҳамат кунед ба рақамҳои дар поён буда муроҷиат кунед ва офисда ждаттон мекунем ва як кастинг мегзаронем ва просто проекта мекунем ку дар пеши камера хитона чӣ хеле вистӣ мекунем ва дальше кора мебинем ҳозирашда ҳамин қаша мегӯям ки агар бениҳоят талантон хуб дошта боша таланти хуб дошта бошед сумтона метем не ки агар ки таланти соз надошта бошем ва хоҳиш дошта бошем хайша мебинем бо маслиҳат мекунем
Ярдам ин қадар кор раҳмат ки тамошо карден, раҳмат ки розӣ шудӣ. Насиб сар мекунем ва раҳмат ба маъруф ки мора главни герои беҳтарина пешниҳод кард ва насиб карда бошад кинои хуба пешкаши шумо мегардонем ва шумо фақат як кор тамошо. Саломат бошед.